چی باید اون کس من نفهمیدم نه اکا یکم کس نفهمید کسی اون رو که من آوردی او اکا ماشین ده بعد نگفتی آخه تو را چی کار میکنی янга را салон овардам ака ҳозир буд мекина мебаре мемонем баъд пайко даномо ҷонуме хайрият гуфти кай вақти ҳамин салон мерафт меомад ман намефаҳмидам зиқ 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 ин ай дафъа биё меон ки хушрӯ шудаӣ мерам ака ай сино ай ҷон омадӣ эй хушрӯгира бине эй ҳусну ҷамола бине ин қоша бин ин миҷаа бин ҳамин назар ай дигар рӯзоку имрӯз салон ки рафтаи хушрӯ шудаӣ кай не ғолиб о имрӯз хушрӯтар шуда янга ова салон имрӯз маҳкам буд